баъзеҳо мегӯянд мо ин шаҳрро сохтем ва танҳо мо тасмим мегирем ки кӯчаҳоро чӣ ном гузорем. бибахшед, аммо шумо гурӯҳе нестед ки бо ҳавас омадеду. бештари қазоқистониҳо танҳо баъд аз баргузории ин муҳокима фаҳмиданд ки дар шаҳри Рудни кӯчае бо номи 50-солагии Октябр ҳанӯз ҳам ҳаст. аз ин сабаб тағйири ном баҳсҳоро ба миён овард ва муҳокимаи як масъалаи маҳаллӣ ба ҷанҷоли калон табдил ёфт ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ нашру паҳн шуд. ҳамчунин пешниҳод гардид ки кӯчаи Иван Франко ба номи Алия Молдагулова қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ гузошта шавад. аксари аъзои шӯрои шаҳрӣ ба тарафдорӣ аз он рай доданд. дар ҳамин ҳол бахши аъзами сокинони шаҳри Рудни дар Қазоқистон ки дар ин ҷаласа ҳузур доштанд, зидди ин пешниҳод баромаданд. ҳамаи шумо 90% онҳое ки мехоҳанд номро тағйир диҳанд ба собиқ шӯравӣ истинод мекунед, вале ман фақат мехостам ёдоварӣ кунам ки шаҳри Рудни маҳз бо шарофати ҳокимияти шӯравӣ бунёд шудааст. аммо корчагинеро бо сабаби ба эҳсосот дода шуданаш аз толор берун карданд. миллатпараст қазоқистон барои қазоқҳо мебошад ва ин ҳама сафсатаҳои дигар. ҷолиб аст, дар Русия қаҳрамонҳои халқии моро ки дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ иштирок доштанд, замони Иттиҳоди Шӯравӣ барояшон муҷассама мегузоштанду ба номашон кӯчаҳо, вале мо талош дорем ҳар чизеро ки бо ин давра алоқаманд аст решакан кунем. ҳоло қазоқистониҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ талаб доранд ки Корчагина ба ҷавобгарӣ кашида шавад, зеро дар суханҳои ӯ нишонаҳои барангехтани кинаву адоват дида мешавад. сиёсатшинос Азиз Габишов бар ин назар аст ки 50-солагии Октябр номест аз нигоҳи идеологӣ кӯҳна. дар Қазоқистон инқилоби Октябрро санаи муҳиме намедонанд ва ин рӯзро ҳамчун ид таҷлил намекунанд. ба гуфтаи муаррих ва ҳомии ҳуқуқи башар Галим Агелеуов, Қазоқистон дар 30 соли истиқлолаш натавонистааст ки ба мардуми худ ғояи муайяни миллиро пешниҳод кунад. сокинони таҳҷоии ин шаҳри шӯравӣ маҳз аз он сабаб то ҳол вуҷуд доранд ки зиндагии муосир барояшон чунин намунаҳоро нишон намедиҳад. одамон дар атрофи худ воқеан қаҳрамонон, раҳбарони миллиро намебинанд, зеро ин ҳама аз ҷомеаи шаҳрвандӣ ба вуҷуд меояд ва агар ҷомеаи шаҳрвандӣ вуҷуд надошта бошад, агар онро маҳдуд созанд, ба ҳукуматҳо осон мешавад ки аз боло ҳар чизро ба таври дастурӣ бор кунанд. раванди дигар кардани номи кӯчаву шаҳракҳои замони шӯравӣ дар Қазоқистон баъди ба даст овардани истиқлол сар шуд, аммо на ҳамеша сухан дар бораи гузоштани номҳои қазоқӣ меравад. барои мисол, соли гузашта дар шаҳри Алмато 2 кӯча ба номи ҳунармандони қазоқ Юрий Помаранцев ва Владимир Толоконников тағйир дода шуданд.